футболбозони 17-солаи Испания аллакай дар дақиқаи чоруми бозӣ тӯбро ворди тури дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев сохта ҳисоби вохӯриро кушоданд. Дар дақиқаи 20-уми бозӣ бошад, Роберт Наварро таносуби тӯбҳои мунтахабашро ба ду расонид. Футболбози дигари мунтахаби Испания Пабло Морено бошад, дар дақиқаи 35-ум маротибаи сеюм дар ин бозӣ тӯбро вориди тури дарвозаи тими миллии футболи наврасони Тоҷикистон сохт. бо гузаро шудани 2 дақиқа як ҳуҷуми футболбозони тоҷик натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. Дифоъгари мунтахаби Испания Алваро Карило ғайриинтизор тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи хеш сохт. қабл аз ба танаффус баромадан Давид Ларубия низ ба задани як гол даст ёфт ва ҳисоб 4-1 гардид. голи панҷуми испаниҳоро ба дарвозаи миллипӯшони навраси кишвари мо Роберт Наварро зада, ин муҳофизатгар дублро марбути номи худ сохт. мавриди зикр аст ки ҳайати тими миллии наврасони Испанияро дастпарварони академияҳои футболи маъруф ба монанди Барселона, Реал, Атлетико, Ювентус ва Монако ташкил медиҳад ва барои футболбозони мо рақобат кардан бар муқобили онҳо хеле ҳам душвор гардид. рақобати дигари гурӯҳи И байни дастаҳои мунтахаби 17-солаи Камерун ва Аргентина бошад, бо ҳисоби 3-1 ба суди футболбозони аргентинӣ ба анҷом расид. баъд аз бозиҳои даври дуюм дар гурӯҳ мавқеи дастаҳо тағйир ёфт. ҳамакунун Испания ва Аргентина бо касби 4 холӣ зинаҳои якум ва дуюмро ишғол намуданд. Тоҷикистон бо дарёфти 3 имтиёз дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтааст. То ба ҳол аз гурӯҳи И ба даври плей-офф ягон мунтахаб роҳ наёфтааст. тақдири баромадани мунтахабҳо аз ин гурӯҳ танҳо дар даври охири бозиҳои гурӯҳӣ муайян мешавад.